хушхабар аз рехтани мӯи сар, баровардани риш, доғи сафед дар пӯст, харобшавӣ, гирифтани вазн, баланд кардани қад танқисӣ мекашед ё дигар мушкилиҳо доред, бо маҳсулотҳои соф савдо роҳи ҳалро меёбанд. барои дастрас кардани маҳсулотҳои лозимаатон метавонед ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед ва ба худ тахфиф бигиред. бо соф савдо бошед. Доставка дар шаҳри Москва дар 3 соат ва дигар шаҳрҳо бошад 3 ё 4 рӯз дастрас карда мешавад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. Видеои навбатии мо яъне видеои имрӯзаи мо боз хабарҳо оиди парвозҳо яъне ки рейсҳои чартерӣ. чихеле ки ба ҳамагон маълум аст, аз ана ҳамин имрӯз рейсҳои махсус аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Франкфурт яъне ки аз 28 июл ба нақша гирифтагиам бо ширкати ҳавопаймоии Somon Air аз душанбе ба Франкфурт рейс мешавад. яъне ки аз Франкфурт аз аэропорташ ба ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон бармегардонанд ва шаҳрвандоне ки дар анами кишварҳое ки ҳозир мо номбар мекунем шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамин ҷоҳо қарор дошта бошанд метавонанд бо коркунҳои дипломатии анамон шаҳр яъне муроҷиат кунанд хучона ба қайд бигиранд то ба ҷумҳурӣ баргардонида шаванд. дар шаҳри Австрия, Олмон, Белгия, Франсия ва Британия. ҳозир мо дар охири навор анамун расмша скриншот кардагием мемонем адресҳош ва рақамҳои телефони шаҳрҳое ки мо номбар кардем, рақамҳои телефони сафоратхонааш дар ҳамунҷо ҳастай, занг бизанен ва номнавис кунен агар ки шаҳрвандои Тоҷикистон дар ҳамин давлатҳое ки мо номбар кардем ҳузур дошта бошанд. ва хабари дуюмини мо оиди рейсҳои чартерӣ аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон. яъне чи хеле ба ҳамаи мо шумо маълум аст, ана ҳамин моҳ аз 25 июн ба нақша гирифтан рейсҳои чартериро то моҳи ана июла то охирша ба нақша гирифтан. аз аввал рейсҳои чартерӣ кам буд ва боз зиёд карданд ва мутобиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, қарори ҳукумати Федератсияи Россия рейсҳои чартерӣ боз зиёд карда шуданд. яъне пештар ба мо маълум буд ки дар 2 рӯз 3 рӯз ё ки дар як рӯз як рейси чартерӣ аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон мешид бо ширкати ҳавопаймоии Somon Air ва Tojik Air. то рӯзи 31 июла дар муддати як ҳафта 14 рейси дигар илова кардан ба рейсҳои чартерӣ. яъне ки ҳар рӯз рейс мешавад ва дар як рӯз 2 рейс аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон барои баргардонидани шаҳрвандо пешбинӣ шудагӣ ва дар муддати як ҳафта бояд 14 рейси дигар ба анҷом расад. шахсое ки агар хичона номнавис кардагӣ нестанд метавонанд то охири моҳ хичона номнавис кунанд то ба ҷумҳурии Тоҷикистон баргардонида шаванд. ва ногуфта намонад ки дар муддати як моҳе ки рейсҳои чартерӣ дар амал ҳастанд 16400 шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон баргардонида шуданд ва оиди граница кушода шуданаш ва парвозҳо ба мисли пештара баргаштанаш ҳоло баҳсҳо рафтааст, яъне ки суҳбатҳо гуфтушунидҳо ба миён омадагиа то рӯзи 1 августа ана ҳамин суҳбатҳо ки ба анҷом расид иншааллоҳ ба хости худованд парвозҳо боз ба мисли пештара бармегарданд. яъне ки аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия барои кушодани парвозҳои доимӣ пешниҳод кардагиянд ва анамин баҳсошон ҳаллу фасли хича биёва ба анҷом раса баъд якум аниқ мешавад кушодашавии рейсҳои доимӣ. ҳамин буд хабари имрӯзаи мо бародарони азиз. ҳазор раҳмати худо ки шумо моро дастгирӣ мекунед, наворои моро тамошо мекунед. дар канали юристиҷей обуна шудана фаромӯш намекунем. як видео мекунем насиб як 2 рӯз 3 рӯз паси дигар касе ки савол додагия ба ҳамаи саволош ҷавоб мегардонем, чунки беҳад саволо зиёди бад шудагиянд. видеои навбатии мо ҷавоб ба саволҳои комментарияҳо мешавад. агар боз ягон саволи шахсӣ дошта бошед, инамиҷа номи инстаграм аст, дар инстаграм обуна шавед, саволотона рӯй кунед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. бародаро, падарон, модарон, хоҳарон.